Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Нафароне ки бори аввалан дар канали мо ҳатман обуна шавед, лайк монед ва дар номерҳои поёнбуда 915 61 53 53 муроҷиат кунед, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонед. дӯстони азиз, айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корбон, рӯи ки мебинем рӯи сини автосентр аст. дӯстони азиз, поёни Корбон, роҳи мошинбозор, роҳи Қирған, ҳафтахтар. Ана ҳамин бари ҳафтахтар 350 метр ориентир. дӯстони азиз, то пеши хонаро нимбута мебинем, чойгулбута то пеши хонаро 350 метр роҳ аст. дӯстони азиз, 8 дар хона, 5 сотиқ замин, 235 квадрат. То охири видеоро тамошо кунед. ҳозир рафта аз пеш ба навор мегирем. лицей Нуриддин масҷид дар наздики хона ҳаст. хоб дӯстони азиз, ана дар пеши хонаи фурӯшӣ қарор дорем. ана ҳамин хонаи фурӯшӣ аст. аз шоҳрои калоне ки ба навор гирифтем дӯстон, то хонаро 350 метр роҳ аст. дӯстони азиз, аз ин роҳ бошад роҳи лицей Нуриддин мешавад, тарафи дасти рост шоҳрои калон мебурад, раи Қирғанрав, раи обратно раи Душанбе, поёни Корбон мешавад. дӯстони азиз, аз ин бар роҳи ҳафтахтар 350 метр роҳ, ҳаминҷо бинои ҳафтахтар метобад. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ана ҳамин аст. роҳ асфалт, ҷубори латоки об ҳаст. ҳозир дар омада поли маълумоти хонаро медиҳем. дӯстони азиз, бисмиллоҳирраҳмонирраҳим. 5 сотиқ замин гуфтем, 8 дар хона, 235 квадрат. аз тарафи дасти рост мебинем ҷои алубхона. дар ин ҷо як бинои якқат, якошона аст. дӯстони азиз, сари роҳ на ҳоҷатхона аст. дӯстони азиз, аз тарафи дасти рост як боғ аст. дӯстони азиз, тарафҳои мевадиҳанда. дуюм дар бошад ҷои раздевалка, бигем ҷои ванна, ҳамом. об свет камбудӣ надорад. дӯстони азиз, ду линия об аст, свет доимӣ, септик аст. дӯстони азиз, канализатсия нест. хоб, дар ин ҷо мебинем кухни гарнитур, ростаки якум хона мешавад. дӯстони азиз, инҷо бошад дуюмги хона. ду дар хона дар ана ҳамин бино. даре ки мебинем дӯстони азиз, ин дар аз он тараф ҳам роҳ дорад, аз ин тараф ҳам роҳ дорад. ростаки як бинои якошонаи калони дигар аст. дӯстони азиз, 11 ба 16 аст, ҳамин хел аст тақрибан. дӯстони азиз, ҳозир ба навор мегирем. ҳам даре ки дидем, аз ин ҷо ҳам роҳ дорад хона. хоб, аввалан пушта нигоҳ мекунем. як метр 120 паҳмияш роҳ дорад. дӯстони азиз, дар ин ҷо бошад як ҷои калон мондагиам, дар аз пушти биноам дар дорад. ин ҷо бошад як ҷои ҳамом, ваннаи дигар, дарахтҳои мевадиҳанда. ҳозир ба даруни бино медароем. дар ин биное ки мебинем, дӯстони азиз, ҳамин бинои калонда 6 дар хона аст. ҷо чарёби ангур, замин ҳавори хушбу аст. якум дараш ду дар хона дар ана ҳамин дар қарор дорад. хоб, ин алоҳида як хона,
дуюми комната зал аст дӯстони азиз. як зали калон. خب می‌داریم با دری اساسی. خانه به چیز چورا فروخته می‌شود دوستان عزیز. اینجا می‌بینیم راست که یک کلیدوری دراز می‌شود. از طرف دست چپ یک تاپچان تگش پایین پازوال است دوستان عزیز. یک کانسانری کلان زدگی است. همش خانه خیلی کم. خب از طرف دست چپ یکم خانه دوستان عزیز رنگ بار کرده. یکم در дуюм комната трезо аз бари бино аст дӯстони азиз. потолокаш фигура натяжный. сеюм комната чизу чораашонро мегирам дӯстони азиз. даре ки дида будем аз пушт ана ҳамин дар аст. аз ин тараф ҳам роҳ дорад дӯстони азиз. аз пушти бинорам роҳ. خونه دیگر خونه زمینی است دوستان عزیز. خب خونه‌ها رو همه دیدیم دوستان عزیز. در آن همین جا یک بار دیگر تکرار میکنیم. عین حال ما قرار داریم در ناحیه فردوسی گلبوتا 7 اختر پایین کاروان است دوستان عزیز. 5 سوتق زمین آبشی 8 در خانه 235 کوادرات. نرخ این خانه دوستان عزیز $80,000 آمریکایی. خرید و فروش به اسعار ملی به راه مانده می شود. نمرها برای تماس 930 80 90 81. یک نمبر دیگر واتساپ از دوستان عزیز نمرهای روسیه +7 995 550 0504. در آن همین نمرها زنگ بزنید معلومات بیشتر را صاحب ملک میدهد. رحمت کلام برای دقت نفرانی که بار اول در کانال ما حتما ابونه میشوین لایک میمونین خونه فروشی داشته باشین در پایینگی نمرها برای رکلام مراجعه کنید حتما برای رکلام کمک میرسونید. رحمت کلام تو نواری آینده.